ту бо ман меравӣ? сардеҳ мегӯям. бояд ба хона равам. бо ту рафта наметавонам. ҳушу хаёлат дар башарӣ паст аст, а? ба ту савол надеҳ гуфтам. савол медиҳам. осия ба қароре биё. бо ман меравӣ ё ба назди он палид меравӣ? ба назди ӯ меравам. ман ӯро дӯст медорам. ба назди ӯ меравам. давшам! давшам!